яке аз ҳадафҳои асосии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳри фароҳам овардани корҳои ободониву созандагӣ ва таъмини шароити зист дар маҳал баҳри сокинони кишвар равона гардидааст. Сокинони ватандӯсти ҷамоати деҳоти Ануристони ноҳияи дӯстӣ бо шукргузорӣ аз фазои сулҳу суботи комил баҳри пешрафту шукуфоии кишвари азизамон ва фароҳам сохтани шароити инфраструктури шаҳраку деҳот иқдому tashabbusҳои созандаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар самти корҳои ободониву созандагӣ пешаи худ карда ҳамасола баҳри ободии маҳалли хеш саҳмгузорӣ менамоянд. Ёдовар шуданд ба мавриди аст ки дар деҳаи ба номи Мирзо Турсунзодаи ҷамоати деҳоти Ануристони ноҳияи дӯстӣ зиёда аз 1000 оила сукунат дошта пайвандонашон берун аз кишвар дар Федератсияи Русия ва ҷумҳурии Қазоқистон ба тиҷорат машғул мебошанд ки аз ин ҳисоб дар деҳа се пули мошингузарро бо маблағи зиёда аз 90 000 сомонӣ аз нав сохта мавриди истифодаи умум қарор доданд. Ба андешаи масъулин дар деҳаи Мирзо Турсунзода чунин корҳои ободонӣ бори аввал намуда ҳамасола дар ин деҳа ва гирду атрофи он аз ҷониби сокинони ватандӯст ва шахсони саховатпеша иқдому ташаббусҳои бунёдкорона анҷом дода мешавад. мо сокинони деҳаҳои марказ Мирзо Турсунзода ва Абдурахмони Ҷомӣ дастури супоришҳои асосиро сулҳи ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқ кори худ намуда хостем дар ободонӣ ва маҳал саҳми худро гузорем ва мана имрӯз хеле шумо дида истодаед дар ҳамин деҳаҳо се пули мошингузарро ба истифода сохта ба истифода додем ки деҳаҳоро ба ҳамдигар пайваст мекунанд. Ин пулҳо аз солҳои пешина буданд, бисёр фарсуда шудагӣ буданд, кӯна шудагӣ буданд ва тарзи замонавӣ мо сохта ба мардум истифода додем ва инчунин мо дар пеш аз ин дар ҳамин деҳаҳои Мирзо Турсунзода марказ ва Абдурахмони Ҷомӣ дар масофаи 3 километр асфалтпӯш карда роҳҳои деҳаро ба истифода ба мардум додем. Инчунин мо ваъда медиҳем ки барои пешвозгирии ҷашни 35-солагии Историёи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ободии ватан саҳми худро гузорем. дар идома аз ин корҳои ободониву созандагӣ баҳри таъмини инфраструктури шаҳраку деҳот бо дастгирии соҳибкорону сокинон роҳи байни деҳаҳои Мирзо Турсунзода, Абдурахмони Ҷомӣ ва деҳаи марказӣ бо дарозии 3 километр ва паҳноии 7 метр бо харҷи 1 млн 155 000 сомонӣ пурра ва бо сифати баланд асфалтпӯш карда шуд ки то 10 солаҳои оянда ба сокинону меҳмонони деҳаҳои мазкур хизмат мерасонад. ёдовар шуданд ба мавриди аст ки солҳои охир дар ноҳияи дӯстӣ тадбирҳои ободониву созандагӣ бо дастгирии роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва соҳибкорону сокинони ватандӯсти ноҳия афзоиш ёфта баҳри дар сатҳи баланди ватандорӣ истиқбол гирифтани ҷашни пурифтихори миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи нақша бунёду аз навсозии иншооти маишию хизматрасонӣ бо маром идома дорад. Тибқи иттилоъ соҳибкорони деҳаҳои Мирзо Турсунзода, Абдурахмони Ҷомӣ ва марказии ҷамоати деҳоти Ануристони ноҳия тасмим доранд ки баҳри боз ҳам беҳтар кардани шароити зист дар маҳал чунин бунёдкориҳоро дар ҳудуди ҷамоат идома хоҳанд дод.